чего растет количество людей долгами, кредитами? Сол аз сол одамое шуморае ки одамое ки қарз дорад зор шуда мебуравад. Сол аз сол боз зиёд мешад, боз зиёд мешад, боз зиёд мешад. Ин ақиб намегардад бачаҳо. Даже тамоми давлатҳои пешқадам ҳам 90% кредит дорад. Чунки ҳаёт ки чӣ қадар сифаташ нақд шудан гирифт, одамо мехоҳад ки зиндагӣ нақд кунад, қарз ба зиндагӣ кунад сар мекунад. ҳозир мардуми мо ба ҳамин чӣ омода истодаед. лекин вақте ки шумо қарз ба зиндагӣ кардед, мазмуни ҳаёттон гум мешавад. ширини ҳаёттон гум мешавад. қарз шумо хобатона мепаронад. қарз намемонад ки лаззати ҳаёта бинед. қарз медонед чӣ кор мекунад қарз? Он давид на вас морально, создает масса, худе ки ҳамин жизнь становится невыносимая. ҳаме қадар ҳаёт мушкил метобад ки ҳарчам ганда. рӯз то шаба телефонат мекунад, намемонад фикр куни ягон кора кардан ба. Кадомото ход як борам умрат ба қарздор шудагӣ ҳастӣ. Дастотон балоштаги. Так что мана мефаҳмед шумо. Қарз бисёр чизи мушкилае. Ман маслиҳате ки шумо қарз нагиред ягон вақт. Қарз гирифте азоб мекашед. Қарз нагиред. Қарздор бошед. қарза гардонда тиед. қарза гардонда тиеду ҷанг ба набаред. То ҳаққоран накунад, бадметиам гуфта нашинед. Як характери гандагӣ буромадаги мардуми мо ба. Сари вақт қарзаша намегардонад. То қаттиш ғурбат накунӣ, омода гиребонаша нақапи пулата наметиҳад. Ман намедонам чӣ ба ин хел шудаги мардуми мо. Странно, агар ки донад ки болаш зӯрӣ кардан метавонад, тез гардона метиҳад. Зӯрӣ кардан натавониста, ҳа гуфта мегардад. Ин хел шудаги одамшинос шудаги. Ин одама сари вақт додан дар кор, хайнаш ба майлаш бадтар. Чӣ ба ки ин ҷангара фейлаша намеорам тям. Аввал ба майлаш, ва одами хубай тоқат мекунад. ин хел мумкин не. Ин ягон ҷои рамки инсонгаритӣ ба намедарад. Дальше. Нигоҳ кунед. Люди владеют знаниями, которые не могут использовать. Шумо диққат кунед. Бисёр бачаҳои мо маълумоти олӣ дорад, неки ҳамон маълумотро на кор меёбад. На кор кардан. И бобазаш бишо мардикорӣ карда гаштааст куҷоба. Одамо ҳамон илме дорад ки уже ё кӯҳна шуд, ё ки кор кардан дига ва истифода кардан намешавад. ҳаёт дига шуда истода. Замона дига шуд. Я, нигоҳ кунед. Бошам. Ғамам додин якам имрӯза мевақати. Люди не могут адаптироваться к новой реальности. Ҳамин ҳаёти Тоҷикистон ку дунё як тараф аст, ҳаёти Тоҷикистон як тараф ай бачаҳо. Одаме ки Тоҷикистон ма зиндагӣ кардана ёд гирифт ку вай бояд ки уже рождённый медал гирад за героизм. Чунки мораль, бовар кунед, психологически, нюансаш бисёр да. Зиндагӣ ширин овай кардан худомо ба ин осоне. Неки агар ки худомо ба ҳозир ёд гирем, мо бояд ки коре кунем ки фарзандомо аммо нақстар зиндагӣ кунанд. Кадомото мехоҳед ки баъд аз 20 сол бо ҳамин хел зиндагӣ кунед? Ё мехоҳед ки нақстар? Ки мехоҳед ки зиндагиш нақстар бошад? Да? Вот так делайте, вот так. Вот так делайте. А кунед охе, кунед охе. Кунед охе, дастатон ходи кунед. Почақати намешай ку дастатон. Кунед. Измени себя. Изменится твоя жизнь. Почем тём кун? Ман карданам кун. Тём кун. Ман специально мехилё мекунам ки шумо хотиратон ҷамъ шавад, да? То худатон дига нашед, сифати ҳаёт дига намешад. Қуръон ба ман мегӯяд гуфтагӣ: мы не изменим вашей жизни, пока не измените сами. Қуръон ба ман мегӯяд гуфтагӣ. Илми дунёӣ ба ман мегӯяд мегӯяд: измени себя, изменится твоя жизнь. ҳаме ҷо ба ин гапа гуфтагӣ. Мо бояд итоат кунем чӣ ба. Сета чиз аст. Ман тез гуфта мерам, бисёр информатсия дорам, информатсия хубай, фақат ҳамин мана азоб доданан. Намедонам чӣ ба ин хел шудем. Ва бачам, ту ҳамон поён зер карданги биё, ман азоб натиҳӣ қати. Ана, нигоҳ кунед. Бисёр одамо чӣ гумон мекунанд? Гумон мекунанд ки барои сарватманд шудан ҳамин пул кор кардана ёд гирам басамай. Чӣ хеле кар карда пул кор кунам шуд. Неки агар шумо хоҳед ки сарватманд шед, ин чӣ фикронатон дур кунед. Мана ҳаётатон ба буд рӯзҳое ки шумо
бисёртар пул кор мекардем нисбати имрӯз. Будку? Были дни, когда вы хорошо зарабатывали? Были же? А где эти деньги? Нету. Бараму, агар ки одам буд ки ман сарватманд мешам ё ки проблеми пула ҳал мекунам, пул кор кардан ёд гирам, ин гап дурӯғ аст. Барои ҳамон аввал чӣ кор кардан дар кор? Нигоҳ кунед. се уровни ҳамин отношения мо пул қатъия. Якум пула кор кардан, дуюм саришта кардан, сеюм идора кардан, управлят кардани пул. Анакун айнақа пида гиред, шумо пулдор намешед. А чӣ сар карданатун дар кор? Аз мана ин. А ин сар кардан, камутум ки пул ҷамъ кардана ёд гирифтед, мана управление ёд гиред. Ана ина ёд гиред. Вақте ки пула управлят кардед, пул 24 соат кор мекунад. Диққат. Пул касал намешад. Пул ягона продукти ҳай ки аз модда намебурад. Ягона продукти ҳай ки всегда востребован. Пул ягона инструмент ҳай ки 24 соат кор мекунад, на шумо зарплата мепурсад, на ягон чӣ гум корбах пасдан намекунад, дарди сартон намешад. Ва просто направление додана ёд гиред шуд. Молча работает и работает. Капитал ами хелчики доимо кор кардана нағз мебинад. Доимо кор кардана. Неки агар тай падушка ба ҷамъ карда монед, вай беқурб шуда мебуравад. Пул бояд ҳама вақт кор кунад. Ҳама вақт. Вақте ки анамин чиза инсон ёд гирифт, ҳаманин чиза ёд гирифт. Ана ин 10 баробар автоматом зиёд мешад. Мо ина мегӯем эффект 10-кратный рост. 10-кратный рост. Ако одамо чиба камбағал мемонад, чиба ки нигоҳ кунед, худаш рафта кор мекунад, гумон мекунад ки ду кор ба кор кунам, 3 кор ба кор кунам, даромадам зиёд мешад. Ана ин моделе ки ман нишон додам, инҷа пул кор мекунад, шумо не. Вақте ки худтон кор кардед, шумо 24 соат кор кардан наметавонед. Саломатиятон аз даст мерад, касале мешед, як рӯз на рӯз калонсол мешед. Ана ин модел ба пул кор мекунад. Даста мебардорем, такрор мекунем. Майлаш? Трудовой доход, ограниченный доход, пассивный доход, растущий доход. Вот так кроме. Трудовой доход, ограниченный доход, пассивный доход, растущий доход. Вот так кроме. Трудовой доход, ограниченный доход, пассивный доход, растущий доход.